кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи айнӣ талош доранд мошини Афзалшо Шодиевро, ки 4 рӯз пеш ҳангоми ҳаракат ба самти Душанбе ба фондарё сарозер шуд, берун кашанд. Мирзошоҳ Мирзошоҳиён, сардори шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи айнӣ, дар шарҳи ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт: ҳодисаи ба чуқурӣ сарозер шудани мошини тамғаи Дулан, ки таҳти идораи Афзалшо Шодиев, сокини ҷамоати Зарафшони ноҳияи айнӣ қарор дошт, 4 рӯз пеш ба дарё фуру рафтааст, вале ронанда ва пайвандонаш аз ин ҳодиса ба мақомот хабар надодаанд. кормандони мо аз вуқӯи ин ҳодиса танҳо дирӯз ва он ҳам аз шабакаи фейсбук хабардор шуданд. ҳоло аз дирӯз ба ин тараф якҷо бо кормандони ширкати АРС талош доранд мошинро аз миёни дарё берун кашанд. имрӯз мошинро аз қаъри об берун кардем, пагоҳ онро тавассути крани махсус ба роҳ мебарорем, гуфт Мирзошоҳиён. бино ба иттилои манбаъ, рӯзи 31 октябр дар километри 97 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд, дар наздикии деҳаи такфони ҷамоати деҳоти Анзоби ноҳияи айнӣ, ронандаи автомашинаи тамғаи Дулан таҳти идораи ронанда Афзалшо Шодиев, ки бо 30 тонн ангишт ба самти Душанбе ҳаракат мекард, дар натиҷаи идора карда натавонистани худрав ба ҷарии умқаш 15 метр ба фондарё сарозер шудааст. манба меафзояд, дар ин ҳодиса ронанда осеб надид. бо гузашти 4 рӯз аз ин ҳодиса на ронанда ва на пайвандонаш ба кумитаи ҳолатҳои фавқулода муроҷиат карданд, вале ин ниҳод бо дарёфти иттилоъ аз шабакаи фейсбук аз дирӯз ба ин тараф барои берун овардани Дулан аз миёни дарё сафарбар шуданд. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз ронандаҳо даъват мекунанд, ки талаботи бехатарии ҳаракат дар роҳро риоя намоянд ва дар вақти рухдоди ҳодисаҳои нохуш зуд ба онҳо хабар диҳанд.